Ассалому алейкум. Имрӯз 14 феврали соли 2018 ҳамин шаҳри Хуҷанд инҷа ман ҳаминҷа ман як қитъаи замин гирифтам. Ман инҷанде линияҳои баландшиддат мегӯдме ҳамин хел гузаштагӣ будааст. Хулоси гап ман ин муҳаллаҳои поён муҳаллаҳои 13-12 шаҳри Хуҷанд ҳамин чи партовое ки доштагӣ будиям ҳамаша оварда ҳамин ҷо партовагӣ будиям. Ҷудоям ҷои безеби гӯем беоби як дашти чӯл бӯин мани аҳволи хокаш чӣ хел мана бенито хокош мана хел чандин ҳазор сол хоко ҳамаш на ободидасу на ягон кабутие маҳаллаи 13-уми шаҳри Хуҷанд болош участкаҳои нав я бародармо ҳоҷатама скват бохтан меҷӯяд 130 метр об буровардем.